Салом аз Тоҷикистон. Салом аз Амрико. Хуб, оғоз мекунем апаҷон. Мо дар мавриди ҳаёт ва кор дар Амрико бо шумо суҳбат карданем Беҳтарин. ва фикр мекунам, ки ин суҳбати мо барои нафароне, ки Амрико рафтан мехоҳанд ё ин ки дар Амрикоанд, аз ягон ҷониб фоидаe расонад. Мгм. Боварӣ дорам. Нахуст ҳаминро мо аз шумо пурсиданӣ ҳастем, ки чӣ гуна тасмим гирифтед, ки Амрико биравед ва ин кай буд? Омадани Амрико тасмими ман набуд. Ман коргари вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон будам. Мгм. Дилу нияти Амрико омадан ҳам надоштам, рости гап. Чун дар соли 2009-2010 омада боре рафтагӣ будам. Мгм. Шавҳарам грин карт аборт кардан, муҳоҷират кардан ва ман ҳам, чун оила бояд дар як ҷо бошад, ман ҳам бо фарзандам аз паси шавҳарам омадем. Мгм. Ин кай буд? Соли 2015. Шумо 9 солши дар Амрикоед? Бале, аз ин пеш боз як соли дигар будам. Ман инстаграми шуморо мебинам, бисёр ҳаёти хурсандона доред, лекин ба ҳар ҳол бояд пурсам, ғарибӣ осон аст? Ғарибӣ осон нест. Чӣ мушкилиҳо ҳаст? А, дар ғарибӣ вақте бори аввал мебиёед, зиндагии худро аз нол сар мекунед. Мгм. вақте шумо дар Тоҷикистон ба воя мераседу дар синни 20, 25, 30, 35 мебиёед дар Амрико, шумо бояд он чизе ки шумо дар Тоҷикистон дар давоми 20, 25 сол ба даст овардед, дар Амрико аз сари нав сар кунед. ҳаёт дар Амрико осон нест. Аз кадом маъно осон нест? Дар Амрико чун ҳама соатбай кор мекунад, аз рӯи соат бисёр кор вазнин аст, чун агар як рӯз ё ду рӯз кор накунед, киссаи шумо ҷабр мебинад ва ҳама ҳисоб-китобатон вайрон мешавад. вақте чунам бисёр бо шаҳрвандои худамо кор мекунам, бо ҳамватанои худамо, вақте ҳама мебиёд, ҳама мегӯяд, ки ман дар Россия 15-16 соат кор мекардам, лекин дар ҳамин ҷо 8 соат 9 соат кор мекунам. Чени 15-16 соати Россия хаста мешавам. Мгм. худам ҳам дар Тоҷикистон аз соати 8 то соати 5 кор мекардам. Бо баъд аз вай дарс мерафтам. Лекин дар ин ҷо дар 5 соати кори ман баробар бар ҳамон 10 соат 12 соати Тоҷикистон аст. Чун бисёр ба гуфти рӯзҳо напряжённый кор мекунем. На танҳо ман, дар ҳама соҳаҳо ҳамин аст. Ба ҳар ҳоли қисмати дигари ғарибӣ ин ҳаст, ки дур аз хешу ақрабо ҳастед. Шукронаи Худо, хурсандона, ки дар 2-3 соли охир тоҷикои мо бениҳоят зиёд шуданд. Мгм. Дар ҳама атроф мағозаҳои худамо ҳастанд, ҳама корхонаҳои худамо ҳастанд. Каме бошад ҳам одам худашро дар ватан ҳис мекунад. Ман хусусан 2-3 соли охир худамро дар Душанбе ҳис мекунам, чун вақте Мгм. дар отоқи кории худ мешинам, аз куҷо овози тоҷикӣ мебиёяд, гапзании тоҷикӣ мебиёяд, мусиқии тоҷикӣ мебиёяд, фикр Мгм. мекунам дар Душанбе ҳастам. соли 2015 рафтед, чӣ кор мекардед? Яъне кор аз куҷо оғоз кард? Ман 2015 омадам, корро дар адвокатура сар кардам. Мгм. Сабаби он ман ягон таҷрибаи корӣ дар ин соҳа надоштам. Бо ҳуҷҷатгузорӣ доштам дар Тоҷикистон, лекин дар соҳаи худи адвокатура надоштам. Сабаби оне ки маро ба кор гирифтан забони тоҷикии ман буд. Чун ман дар Тоҷикистон калон шудам, дар ҳама ҷо мегуфтанд, ки бояд чанд забона донӣ. Мгм. лекин ҳозир ки худам фарзанд калон карда истодаам, ман маҷбурии фарзандонамро бо забони русӣ ва англисӣ ва тоҷикӣ ёд дода истодам. Чун вақте ман ба кор рафтам, аз ман пурсиданд: ту кадом забонҳоро медонӣ? Гуфтам: тоҷикиро медонам, ӯзбекиро мефаҳмам. Пагоҳ аз занг задан, маро ба кор қабул карданд. Нигоҳ накарданд, ки ман таҷриба надорам. Ин тоҷикӣ дар он ҷа чӣ кӯмак мерасонад? Яъне чӣ муҳимият дорад? Ширкате, ки ман кор даромадам, дар он ҷо бисёр мизоҷон тоҷико буданд. Мгм. вақте ки ман кор даромадам, ҳамон гуфтушуниду ҳама чиз ба тариқи ман мешуд, чун мизоҷон худро беҳтар ҳис мекарданд вақте ки онҳо назди ман меомаданд. Мгм. Чун ягон мушкилишонро озод мегуфтанд, гап мезаданд, танқиси А, бо забон намекасиданд.
дар ҳамон аввали рафтаатон кадом мушкилиҳо буданд, мушкилиҳои корӣ дар назар доред? шукри худо ба ман мушкили корӣ нашудааст, лекин ман вақте омадам 1 сол хона шидам бо фарзандам камтар вақт гузарондам. Мушкили корӣ, шукри худо бо ман рӯбарӯ нашудааст. Мгм. Бо ин чиз рӯбарӯ нашудам, чун ҷойи аввал рафтам, маро ба кор гирифтанд. Мгм. Кори имрӯзаатон аз чӣ иборат аст ва умуман чӣ кор мекунед? Баъдан вақте ки ман дар адвокатура кор кардам, бисёр чизҳоро омӯхтам Мгм. ва аз ҳамон ҷо сар шуд, ман сар кардам кӯмак расондан ба ҳамватанои худам бо ҳар намуд ҳуҷҷатгузорӣ. Соли 2020 вақте ки пандемия шуд, дар ин ҷо ҳама гумроҳ зада буданд, намедонистанд чӣ кор кунем. Ва давлат программае баровард, маблағе медод ба одамое ки кори худро аз даст доданд. Мгм. тариқи ҳамон программа мо бо шавҳарам кора сар кардем. Мо фикр намекардем ки ин қадар дар ин ҷо тоҷикҳо бисёранд. Вақте кора сар кардем, мизоҷони бисёре ҷамъ кардем. Баъд ширкати худро кушодем. То ҳоле аз 2020 то ҳоле дар ширкати худ кор мекунам. Аз 2017 ин тараф ба ҳамватанои худ ёрдам медиҳам барои ҳуҷҷатгузорӣ. Ин барои ҳуҷҷатгузорие ки амрикобианд ё ин ки ҳуҷҷатгузорӣ дар А, дохилӣ? ҳуҷҷатгузорӣ бисёртар дар дохилӣ, масъалаи Амрико омаданам мекунем, ҳуҷҷатҳоро барои виза тайёр мекунем. Мгм. Агар ин хел гирад, қисми зиёд асосӣ ин бо ҳуҷҷатгузории даруни Амрико сару кор мекунем. Чун вақте шаҳрвандҳо инҷо мебиёянд, худам дар бораи мушкилӣ гап задад, як мушкилӣ дар хотирам расид. Вақте ки 2015 бо шавҳарам омадем, мо забонам медонистем. Шавҳарам дар ин ҷо хондагӣ буданд, манам омада рафта будам. Камотум ҳуҷҷатгузориро мефаҳмидем, Мгм. лекин ба ҳар ҳоле азоб кашидем, чун шахсе набуд ки моро роҳ нишон диҳад. ҳозир шукронаи худо ин хел ширкатҳо бисёр шудаанд, ҳамватанои мо мебиёянд, хусусан вақте назди ман мебиёянд, Мгм. назди акай Парвиз мешиносед мебиёянд. Мо ҳамамо дарҳол гап мезанем: ин ҷараб, аввал ин кора кун, ин кора кун, ин кора кун, баъд биё бо ин кора кун. Яъне мо ба онҳо роҳ нишон медиҳем. Вақти мо омадем, то ҳама чиза фаҳмидем, афтидему, хестему, вақти бисёре гузашт. Яъне ҳозир ширкати шумо ҳама нофаҳмиҳову муаммоҳое ки муҳоҷирон доранд дар амрико, ҳамонро ҳал мекунад, ҳамин? Мо он даме ки аз дастамон мебиёд, ҳамаша карда истодем. Кадом корҳо аз дастатон меояд? Яъне дар кадом корҳо аниқ шумо ёрдам карда метавонед? ман ширкати мо барои ҳуҷҷатгузории иммигратсионӣ Мгм. ёрдам дода метавонем. Ҳуҷҷатгузории нотариалӣ, Мгм. тарҷумаи ҳуҷҷатҳо. Баъд инҷо income tax мегӯян, пур кардани андоз. Дар ҳар Мгм. сол як бор шаҳрвандои Амрико ва ҳама он одамоне ки дар ин ҷо инн, яъне Social Security номер доранд, бояд дар назди давлат охири сол налог пур карда ба давлат нишон диҳанд чанд сум кор карданд, чанд сум бояд давлат батиҳанд ё ки чанд сум бояд аз давлат гиранд. Ин Мгм. корҳоям мекунем. Ширкатҳо мекушоем ва бизнесҳо ёрдам мекунем барои Мгм. корашона сар кардан. ҳамин коре ки шумо мекунед дар ширкататон, умуман вазифаи ширкататон фоидаовар ҳаст? Ба фикри ман ҳа. аз ҷиҳати маънавӣ ин фоидаовар аст, барое ки ин кӯмак аст пеш аз ҳама ба ҳамватанони худамон. Аз ҷиҳати моддӣ чӣ хел аст? Аз ҷиҳати молӣ, як мисол мебарам. Соли 2020 то соли 2021, Мгм. ҳатто то мобайни соли 2022 Амрико бисёр намуд грантҳо барои бизнесҳо дод. Мгм. Аз рӯи омор агар ҳисоб кунем, ширкати мо барои бизнесҳои тоҷикӣ чанд миллионҳо доллар аз давлат гирифта додем, яъне ҳуҷҷатгузорӣ кардем, ёрдам додем, Мгм. грантҳоро гирифтанд. Ширкатҳои тоҷикӣ бисёрашон бизнесҳои нав кушоданд, ширкатҳои нав кушоданд. Мгм. Бисёр Бисёр хуб. ба фикрам ки фоидаовар. Аз ҷиҳати ҳуҷҷатгузорӣ айни ҳолам гӯяд, ба фикрам ягон мушкилие нест. Як дам мебиёянд, рӯзаш мешавад, мебиёянд, мегӯянд ман дар давоми 30 дақиқа ҳамин ҳуҷҷат ман ба лозим аст.
ҳама кора мепартоем, мешинем, мекунем. Ба фикрам ки میدونید حاضر وقتی من مسئله مالی را شدم شما گفتید از من یک مثال میارم کو ها. بعد جمله نوبتیتون همین خیلی بود که برای مثال از سال 2020 تا میانه های سال 2022 و بعد جوابتون درست بود. من فکر کردم که همین گونه میگید که شرکت ما از همین سال تا همین سال 10 میلیارد دلار کار کرد. من فکر کردم خیلی خب иншаллоҳ. همین میلیون هایی که شما همچون گرانت از دولت گرفتید برای بیزنس های هموطنان این هم خودش همون میلیون ها است، همون میلیون ها است. من در اینستاگرام یک ویدیو شما را دیدم، اونجا داماد و عروس است و شما در کفاتر در دستتون یک ورق بود و فکرم همراه میکروفون. شما در اونجا چی وظیفه داشتید؟ вақтеш мо хизматрасонии ширкати мо я пурсидед, ман ду хизматрасонии дигар аз шумо аз хотирам буромад гӯям. Ман литсензия дорам барои ЗАГС кардан. ҳамчунон метавонем, худо ин рӯзаро нишон медиҳад, ҳуҷҷатгузориро барои аз ҳам ҷудо кардани одамон, яъне тариқи суд ин коршо мекунем. лекин бисёртар ба ман ЗАГС кардан маъқул аст, яъне оила барпо кунондан. شما فقط هموطنان خودمون دارین که به اونجا رو Не, میتونید امریکا؟ не, ҳамаро метавонам кардан. همین گونه فرمایش ها زیاد میشه در شما؟ зиёд мешавад. Видео ки шумо дар Инстаграм дидедем, бисёр одамои наздикамон буданд. Афсӯс ки на ба ҳама ҷо рафта метавонанд, чун рафтан 2-3 соат як ҷо мегирад, омадан 2-3 соат мегирад, дар ин ҷо корҳоямон мемонад. Дар даруни офис ҳар ҳафта 4-5 дона ЗАГС мекунем. ин میایم хел ЗАГС ЗАГСҳое میکنیم ки میرم. дар даруни тӯй кам мекунем, барое ки вақти рафтан надорем. درست. معلوم میشود که دسترخوان کلان میآورید و دیگر هموطنان هم یگان چی میخورید و میشینید چخچخ کرده. عموما دیگران چیکار میکنن همونایی که در گروه شما هستن، یعنی در نزدیکی شما هستن؟ شумо гурӯҳи одамони атрофи моро мегӯед? همون تاجیکایی که با شما میشینند، نمیدونم عید میگذارونید یک جای، نوروز رو یک جای میگذرونید، عموما میشینید به یگان بهانه و شумо дар асл пурсида истода тоҷикон дар амрико чӣ кор мекунанд? بله бале? بله بله هموطنان خودمون. ҳамватанони мо духтур ҳам дорем, адвокатҳои беҳтарин дорем, ҳуқуқшиносои беҳтарин дорем, блогерҳои беҳтарин дорем. Чӣ дорем бо? мағозаҳои беҳтарин дорем, ресторанҳои беҳтарин дорем. ҳама намуди одамо бо ҳама намуди касб дар гирду атрофа мо аст, ки боиси ифтихор аст. Чун инҷо Брайтон Бич гуфтагӣ ҷо ҳаст, дар он ҷо ҳама дар роҳи пеш урусҳо буданд. хурсандона имрӯзҳо меравам 70% Брайтон Бич ҳама тоҷикоянд, ширкати тоҷикоянд, бизнеси тоҷикоянд. аз ҳамон ҷо сар карда то охири Бруклина хурсандона бисёр ширкатҳои тоҷикӣ кушода шудаанд, ки ин боиси сарфарозист. Чун соли 2010 вақте мо ин ҷо омадем, ягон тоҷик соҳиби хонае набуд он қадар, ё тоҷикон соҳиби бизнес набуданд. хурсандона дар кӯчае ки ман зиндагӣ мекунам 3-4 тоҷик соҳиби хонаем, фақат дар кӯчае ки ман зиндагӣ мекунам. مسئله داشتن چقدر است در شما؟ مسئله خانه هست اونجا البته؟ бале, ипотека ҳама дар ин ҷо мегирад, гирифтагием. мо ҳам худо ба шукр соҳиби хонаи худем шахсӣ. ایپاتیک حالا تمام نشده است؟ Не, дар давоми 30 сол. 30 ساله. ایپاتیک چند فایده است اونجا؟ хурсандона аз 5 то 7% аст. як чизро бисёр бояд ба шумо гӯям, ки дар амрико мусулмон он қадар набошадам, дар ин ҷо мусулмонгарӣ аст, дар ҳама соҳа, дар ҳама ҷо. شما 9 سال شده در اونجایی؟ نمیایید؟ یعنی که همونجا نیستید؟ ман хурсандона ҳар сол Тоҷикистон мерафтам то соли 2021. ҳоло аз ҷиҳати танқисии вақт хурсандона на маблағ, вақт наметонем равем, чун бо ҳамроҳии шавҳарам ва як ҳамроҳи худ
گفتم یک تویخانه برای تاجیکا کشاییم. حاضر سری هوای проект کار کرده ایستاده‌ایم. در روزهای نزدیک خدا خواهد صاحب تویخانه هم میشوند تاجیکا. مهم. توی خانه خودتون؟ با همراهی همراه هم بله. مهم. اه، در اونجا توی های ما زیاد می شود؟ ам, بسیار زیاد تویها می شود، بسیار زیاد معرکه ها می شود. یک روز می شود که در 7 روز 7 جا معرکه دعوت میکنن. این باعث خرسندی است. دوره های پیش این خیل چیز را ما آرزو میکردیم. پرسندی ها زیاد بودم باشند. این بسیار خوب است. باید نصیب شد توی خانه شما کی می شود؟ فعالیتش کی آغاز دوامی می؟ 2 ماه. دوامی 2 ماه. این بسیار کلان می شود. برای چند نفر جای شیشت می شود؟ 300 جای نفر. 300 نفر. 300 نفر؟ بله. خیلی خوب است، خیلی خوب است. 9 سال، در این 9 سال چند بار آمدید شما وطن؟ در 9 سال تا 2021 هر سال میرفتم. مهم. از سال 2021 پدر و مادر آمدن. خواهرچم همین جای است. اه، کمتر که ایو دیدم آرامتر شدم. با سرکار شدیم رفتن نتونستیم. یعنی 3 سال شد نآمدید؟ 3 سال شد رفتن نتونستیم. در نقشه هست همین آخری تابستون رویم نصیب. من یک صورت شما رو دیدم با جمعی زنهای دیگر با رئیس کمیته زنان. بله. اون کی بود و در کجا بود؟ اگر خطا نکنم سرشوی اپریل بود. همین پیش سال. از رمضان، پیش از رمضان بود. رئیس کمیته زنان آمریکا رفته بود؟ بله. در نمایندگی ما در سازمان ملل متحد در آنجا واخوری کردیم. بسیار یک واخوری ناز گذراندیم. بسیار یک فکر و اندیشه های خود را ابراز کردیم. اون کس به ما گفتن از ما چی میخواهند، چی خیر میتوانیم به تاجیکستان یاردم کنیم. بسیار یک جمع آمدی ناز بود. من از آن کس کمک خواستم. گفتم بسیار میخواهم یگان شرکت در تاجیکستان گشایم، چند نفر رو به کار گیرم، خصوصا زنان رو. گفتم می شود یگان امتیازها کرده به ما، چون ما زن هستیم میخوایم صاحب کاری کنیم. گفتم حتما آمدید راست بسوی اتاق من بیایید هم از حل میکنید. من خود از پنجکند هستم. مهم. در ایام مکتبی بسیار دخترای میدونم که بسیار دانش نقص داشتن، اما با سبب تنقیزی کشیدن از جهت مبلغ آنها فراگیر به خواندن نشدن. خودم مقصد دارم که روم در همون مکتبی که من خوندم همه دخترها رو جمع کنم، سال اقلا یک نفر رو خانشش رو به کلا گیرم. با یگان دختری که شرایط ندارد ولی دانش دارد. چون این این بسیار خوب بسیار است. در حیات زن مهم است. حتما این نقشه در پیش از می رویم میکنیم. این بسیار خوب است و این خدمتی بسیار کلان هم می شود از طرف شما برای اه، ما. مسئله بازار چه خیلی است؟ میگن که امریکا بسیار قیمت است، خورد و خوراک چقدر؟ آنقدر هم قیمت نیست. اگر با تاجیکستان اگر با نرخ‌های تاجیکستان نگاه کنید آنقدر قیمت نیست، چون در اینجا ساعتی کاریشان رو اگر گیرید در یک ساعتی کاری خودشون میتونن یک نفر چیزی دلخواه شد همگی به یک ساعتی پول کاریش باید چیزی دلخواه شد خرد خورد. در مغازه های ما همه نمودی سمبوسه یا همه نمودی نان و ما عموما این جهت و خودت وقتی در این مغازه میداریم در درون تاجیکستان صاف در تاجیکستان فکر میکنیم. خودتان یگان چیز میپذید در خانه؟ افسوس که نه وقت نداره. تماما نمیپذید؟ تماما نمیپزم، لیکن وقتی هر بار شما گفتید استول میاراید، وقتی که در گرد میز همه دوستان رو جمع میکنم حتما حرکت میکنم از زنهای خودم رو فرمایش دهم. چون من کاری خودم رو نظم میدونم و ها کاری خودشون رو نظم میدونن. این مهم. دستگیری هم به ها میشود و هم وقتی من صرف نمیشود. درست. لیکن نگاه کنید وقتی شما نپذید مثلا آردو، خروتو، آش، منتو، سمبوسه، اون چیزایی که باید آدم خودش بپزد خودش خورد نیستن، نه؟ یعنی در حیات شما خرسندانه دو مادری من در همین جایند. همین کارها با من هم نمیرسد. آها. چون مادر خودم در این جایند، خستومن هم در این جایند. با فکرم من از آنها بهترین کردن هم میتونم. در خانه هستن میپزن برای شما؟ بله بله. تمام تمام. مهم خودتان پذیرایی مهم همون را خوردن است. باشد شد. بله
шавҳаратон ба чӣ корҳо машғуланд? Ба ширкат? бале, ширкати мо ширкати оилавӣ аст. Мо бо шавҳарам кор мекунем. Фарзандон чӣ хел ҳастанд? фарзандон нас мактаб мехонанд. бисёр мехостам ба ҳамватанои худам гӯям, ки ҳатман Амрико омадан, пеш омадан вақти худро сарфа накарда забон омӯзанд. Мгм. Чун забондонӣ ин ба онҳо як ёрии калон мешавад барои кор ёфтан, барои ҷобаҷо шудан. Мгм. вақте ки бар он ҳамватаноне ки дар даруни Амрикоянд гуфтаниям, ки бисёр илтимоси калон ҳамаи қонунҳоро риоя кунед, Мгм. ҳамаи қоидаҳоро риоя кунед, чун дар давоми солҳо ҳамаи тоҷиконе ки дар ин ҷо буданд ҳамеша дар талоши он буданд, ки бо забони русӣ гӯем авторитети тоҷиконро дар ин ҷо бардоранд. шумо ва мисли шумоҳо бошанд, ҳамеша дар он ҷо сари мо баланд аст, барое ки ҳам худатон кор мекунед ва ҳам кори бисёриҳоро буд мекунед ва ин хизмати бисёр калон аст. Ман дар ҳар барнома мепурсидам, ки шумо ҳамун мусоҳибҳоро, ки барои ватанамон чӣ хизмат карда метавонед, лекин шуморо намепурсам, барое ки шумо аллакай хизмат кардастед. ҳазор раҳмат барои суҳбат, ҳазор раҳмат барои буданатон. худо нигаҳбон. Ман фикр мекунам, ки танатон сеҳат бошад, умратон дароз бошад. Ҳозир ҳоло кори ҳазорҳои дигарро шумо осон мекунед ва ба фикрам дар ин дунё мо бораи ҳамин омадем, ки ба якдигар кӯмак кунем ва ҳамин корро шумо бисёр хуб иҷро кардастед. Тамом. ҳазор раҳмат. Саломат бошед. Ба ҳама мардуми Тоҷикистон салом. Бисёр дӯстатон медорем. Шакр. дар фикри шумоем, бо шумоем, ҳамеша дар ҳамин ҷо бошем. Ман диламо дар Тоҷикистон аст. ҳар як бисёр мехоҳам ба шумо як чизро нишон диҳам ҳозир. ҳамин бисомониро ба ман аз Тоҷикистон овардан. Ҳамин ҳар рӯз дар ҳамин рӯи столам мемонам. Ҳар як тоҷик ҳаминҷа мебиёд, ҳамино як бор мебинад, хурсанд мешавад. Дуруст, дуруст. ҳамеша муваффақ бошед. Худо хоҳад мо Амрико омадем, шуморо ҳатман мебинем. ҳатман биёед.